سلام علیکم. салом дӯстони шабакаи биография филм. боварӣ дорам ҳамагон филмҳои дубляжшудаи студияи Баснан Медиаро аз қабили ҳидоят арӯси замонавӣ аҷабкор буре доктор ташриф тамошо кардаед ва тарзи садову тарҷумаи зебои ҳунармандон буд ки миллионҳо нафар аз дохилу хориҷ ин филмҳоро тамошо карданду мекунанд. яке аз садоҳое ки дили мардуми тоҷикро тасхир кардааст, ин садои Ташриф Халилов мебошад. Ташриф Халилов дар филми ҳидоят ба нақши Левент, дар филми арӯси замонавӣ ва дар филми ҷадиди доктор Ташриф ба нақши асосӣ овоз доданд ки дар поён маълумоти пурра хоҳем дод. یه جنگیلمو دارم اون نوشتنی که تو چی آوازی که بیاد در نوشتنی من مامو آواز میاد. халилов ташриф назарович 18 феврали соли 1979 дар деҳаи зебоманзари тагнови ноҳияи ҳамадонии вилояти хатлон ба дунё омадааст. даврони мактабӣ ва таҳсилоташ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 зодгоҳаш сепарӣ шудааст. дар даврони мактабхонӣ шавқу ҳавас ба ҳунарпечагӣ зиёд дошту мехост дар саҳнаҳои ҳунарӣ ва филмҳо нақш офарад. ин буд ки аз кӯдакиаш ба кинотеатри зодгоҳаш аз рӯи шавқи зиёд ҳамчун ёрдамчии киномеханик шуда кор мекард. ба гуфти худи Ташриф Халилов, киномеханик Апаи Сония аз кишвари Қазоқистон дар ин кинотеатр фаъолият мекард. ӯ ҳамеша аз гузоштани филмҳои ҳиндӣ ки он замонҳо хеле машҳур буд ба ӯ кӯмак мерасонед. ҳамчунин дар айёми кӯдакӣ ба футболбозӣ шавқу ҳаваси зиёд дошта дар мактаб вазифаи капитани командаи футболи муассисаро ба дӯш дошт. чандин маротиба дар озмунҳои ноҳиявӣ берун аз ноҳиявӣ ва ҳатто вилоятӣ сазовори ҷои аввал ва медалу ифтихорнома гардидааст. Ташриф Халилов дар саҳифаи инстаграми худ танҳо бо як салому паём хоҳиши сухани маро рад накарду аз рӯзгори худ маълумот дод. ин боз ҳам шаҳодати хоксориви инсондӯстии ӯ мебошад. зимни суҳбат бо табассум афзуд ки дастааш ҳатто дар рӯзномаҳо бо номи пирӯзии дастаи Ташриф гӯён нашр шуданд. дар умум Ташриф ба теннисбозӣ, баскетболбозӣ ва бештар ба футболбозӣ шавқи зиёд дошт ва футболбози беҳтарин низ ба ҳисоб мерафт. аммо ҷанги шаҳрвандӣ зарбаи сахтро дар қатори дигар тоҷикон ба Ташриф низ расонид. ӯ дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ ба пойтахти кишвар омад. соли 1993 пас аз хатми мактаби миёна зодгоҳашро падруд гуфта бо воситаи камаз тақдирашро ба худо супориду ба пойтахти кишвар ба Душанбе омад. ӯ дар суҳбат аз ранҷу азобҳои миллати тоҷик ва сахтиҳои сипаринамудаи худ ҳарф зад. шабҳои Ташриф дар боғу кӯчаҳо ва падъезу мегузашт. ӯ он рӯзҳои сахту сангинро бо гуруснагиву бехонагӣ гузаронид. ба ҷои нони гандумӣ нони ҷавинро мехӯрду шикамашро сер менамуд. ӯ аз дидаҳояш бо як дард нақл карда гуфт ки бархе аз деҳаҳои кишвар тухми ҷорубро мехӯрданд. ҳолатҳои фавт аз гуруснагӣ Ташрифро афсурдахотир менамуд. зиндагии Ташриф низ дар сатҳи паст қарор дошт. аз бепулӣ шикоят дошт. пас аз сафар ба пойтахт ҳуҷҷатҳояшро ба донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дар факултети театри бадеӣ шӯъбаи режиссёр ва драмаи кино соли 1993 супурида соли 1998 ба итмом расонидааст. пас аз чанд соли хатми Ташриф ин шӯъба барҳам хӯрдааст. ӯ ҳамроҳи Бахтиёр Раҳимов, Саидаҳмад Холов ҳамкурс буда дар якҷой низ кор мекарданд. ҳама сола ин шӯъба бояд ҳисоботи солона пешниҳод мекард, яъне донишҷӯёни факулта чӣ ҳунаре ки доранд пешкаши ҳаводорро намуда ҳунару истеъдодашонро дар саҳнаи театр намоиш медоданд. Ташриф Халилов ҳамроҳи ҳамкурсонаш дар толори факулта саҳнаҳои ҳаҷвӣ намоиш медод. Бобохон Маҳмадов, собиқ вазири фарҳанг, дар консерти ҳисоботии ин гурӯҳ ширкат варзида саҳнаи ҳаҷвии хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ки гурӯҳи Ташриф намоиш дод писандаш омад. ин саҳна тамоми аҳли толорро низ писанд омада буд. пас аз итмоми консерти ҳисоботӣ собиқ вазири фарҳанг аз ин гурӯҳ пурсиданд ки чанд саҳнаи ҳаҷвӣ доранд. дар ҷавоб 3-4 то гуфтанд. собиқ вазири фарҳанг таъкид доштааст ки саҳнаҳоро зиёд намуда аввалин консерти худро дар собиқ профсоюз ҳозири филармонии давлатӣ гузоранд. пас аз тайёриҳои кӯтоҳмуддат консерти аввалини Ташриф ва гурӯҳи ӯ 1 соату 30 дақиқа давом кард. ва ногуфта намонад ки аҳли толор низ ин намоишномаро хуб пазируфтанд. ин намоишнома сабти телевизионӣ гардида аввалин консерти Ташриф дар соли 1993-1994 ба ҳисоб рафт.
сипас гурӯҳи ғарибшо ташкил гардид. Ташриф Халилов ҳамроҳи Бахтиёр Раҳимов ин гурӯҳро созмон дода номашро Ғарибшоҳ компания гузоштанд. мақсади гузоштани ин номро Ташриф дар муҳоҷират қарор доштани аҳолии кишвар дониста гуфт ки умед дорад муҳоҷирони тоҷик ба кишвар омада шоҳ мегарданд. аз ин лиҳоз Ғарибшоҳ аст. Ташриф Халилов то ҳол дар ин гурӯҳ фаъолияти эҷодиашро давом медиҳад. ҳама сола дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ консерти худро гузошта дар дилу дидаи мардум ҷой гирифтаанд. дар баробари ин берун аз кишвар низ сафарҳои корӣ анҷом доданд. аз соли 1996 то инҷониб дар 38 кишварҳои хориҷа консертҳои худро рӯи саҳна гузоштанд. баҳри хушҳолии муҳоҷирон бошад ҳамасола дар шаҳрҳои Русия намоишҳои худро мегузоранд. соли 2019 низ ин иқдом барои муҳоҷирон роҳандозӣ гардида буд. ҳамчун як муддат дар театри ҷавонон низ фаъолият намудааст. ҳоло бошад дар театри академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ҳамроҳи Бахтиёр Раҳимов яъне гурӯҳи Ғарибшоҳ фаъолият мебарад. дар ин боргоҳи санъат дар намоишномаи рӯдакӣ ва мурғи ҳумои коргардон Зафар Ҷовидов ҳамроҳ бо Бахтиёр Раҳимов нақшофарӣ намудааст. дар ансамбли қушунҳои сарҳадӣ бо номи Марзбон низ фаъолияти корӣ дорад. новобаста саҳнаҳои ҳаҷвӣ дар зиёда аз 7 филм нақшҳои асосиву калидиро ҳамроҳи ҳунармандони номии кишвар бозӣ кардааст. хош ин ҳама дар хоб мебуд. аз аввалин филмест ки Ташриф Халилов ва Бахтиёр Раҳимов бозӣ кардааст. сипас дар филми Барачаи хаёле, Сафари ҳавоӣ ва бо ҳамроҳии ҳунармандони мардумии кишвар Баҳодир Миралибеков дар филми Рамида нақш офаридааст. Соҳили Мурод филми дигаре аст ки Ташриф Халилов бозӣ кардааст. ин филм дар вилояти Суғд назди соҳили Қайрақум рӯи навор омадааст. дар филмҳои Бархез модар, Дунболи афсона, ҳамчунин дар силсила филми Хуррамдиёри коргардон Саттори Валӣ дар нақши асосӣ бо ҳамроҳии Аловуддин Абдуллоев бозӣ кардааст. дар силсила филми Такси низ Ташриф Халилов нақшофарӣ намудааст ки қисмати дуввуми он Такси 2 ном дорад ки рӯзҳои наздик пешкаши мухлисон мекардад. ҳоло таҳияи сценарияи он давом дорад. филми ҳаҷвии Хуштоманҳо яке аз филмҳое ба ҳисоб меравад ки дар кишвар машҳур гардидааст. ин филм аз ҷониби коргардон Абдулкарим Машабов рӯи навор омадааст. ҳоло намоиши филм дар кинотеатрҳо ҷараён дошта ба зудӣ дастраси ҳамагон хоҳад гашт. ин филм бозгӯи ҳаёту рӯзгоҳи оилавӣ буда мушкилоти зиндагии Келину Хуштоманро нишон медиҳад. Ташриф Халилов низ дар филм нақши калидиро бозидааст. ҳамчунин дар зиёда аз 7-8 филмҳои туркӣ дубляж яъне овоз додааст. пас аз таъсиси студияи дубляжӣ дар телевизиони Сафина оғози кории садодиҳӣ ба филмҳо оғоз гардид. дар силсила филмҳои туркӣ Ҳидоят, Аҷаб корборе, Арӯси замонавӣ, Доктор Ташриф, Шапалоқи обдор, Меҳвари ҳақиқат, Муаллим Али ба нақшҳои калидии филм садо дода бо ҳаздоҳои худ дили миллионҳо нафарро тасхир намудааст. Доктор Ташриф филми ҷадиде мебошад ки бо забони тоҷикӣ аллакай 4 қисмати он баргардон шуда дастраси тамошобинон гардидааст. аз рӯи сценария Доктор Ташриф аз хурди бародарашро аз даст додасту ба хотири ваъдаи бародараш табиб мешавад. аммо ӯ лакнати забон ва ҳам парешонхотир буд. касе ба ӯ даст намерасониду ба касе наздик ҳам намешуд. ӯ ба касе даст ҳам намедоду салом ҳам намекард. вале бо вуҷуди ин бо ҳамроҳи хеши наздикаш ки дар беморхона кор мекард фаъолияташро оғоз намуд ва бо мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ гардид. аммо зеҳни ҷавон аз таҷҳизотҳои ташхисӣ зудтар кор мекарду ҳамеша ба мушкилот ғалаба мекард. аз ҳисоби лакнати забон ба ӯ фишори мардум зиёд мешуд. ӯро як маротиба аз шӯъбаи ҷарроҳӣ ба дигар шӯъба гузаронидан ки тоқати истодан надошт. сипас чӣ шуд? идомаи филмро ҳар ҳафта рӯзи чоршанбе бо тарҷумаи тоҷикӣ тамошо кунед. яке аз филмҳои ҳаҷвие ки ҳамагон ҳанӯз ҳам идомаашро интизор ҳастанд ин филми Аҷаб корбор мебошад ки ин ҷавони соҳиби истеъдод ҳамроҳи Ортиқи Қодир, Неқадам, Шӯҳрат Раҳматуллоев, Саиди Мирзо овоз доданд. хеле ҷолибу диданест. филм дар жанри ҳаҷвӣ дар Туркия ба навор гирифта шуда бо забони тоҷикӣ хеле ҷолибу диданӣ садодеҳӣ шудааст. аз ҳисоби баъзе мушкилиҳо бо синемогарони турк идомаи филм дастрас нагардидааст. аммо Ташриф умед дорад ки шартномаи нав ки ҳоло баста шуда истодааст ба хубӣ поён ёфта идомааш низ бо дархости зиёди мухлисон пешкаш хоҳад гашт. ва аз ин лиҳоз ҳамин мухлисонро умед метаҳем ки шояд оянда ин силсила филм низ тарҷума ва манзуратон шавад. тақрибан 7 сол барномаи гӯем ё нагӯемро дар телевизиони Сафина пеш мебурд.
сипас дар телевизиони Тоҷикистон барномаи як пиёла чой, барномаи гап-гап ва кам-камро ба уҳда гирифта ҳар моҳ 2 ё 3 барнома пешниҳод менамуд. барномаи аз дӯриҳои дур яке аз барномаҳои ҷолибу дидании ин ҳунарпешаи ҷавони саҳнаи тоҷик ба ҳисоб меравад, ки бозгӯи ҷойҳои тамошобоби кишварҳои хориҷа мебошад. ҳамчунин дар ин барнома ташриф тавонист, ки сайёҳонро ба кишвар ҷалб намояд ва Тоҷикистонро ҳамчун як давлати соҳиби истиқлолу ободу зебо муаррифӣ намояд. ин барнома дар соли сайёҳӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ омода шудааст. чанд барнома аллакай аз Амороти Муттаҳидаи Араб, Ҳиндустон, Туркия ва Миср сабт шуда дар шабакаҳои ютуби аслии Ташриф Халилов бо номи Вастан Медиа ҷой дорад. сабаби идома наёфтани ин барномаро Ташриф дар ҷаҳонгир шудани бемории коронавирус арзёбӣ намуда гуфт, ки дар ҳоли мӯътадил шудани вазъият идома хоҳад ёфт. пас аз вазъият хуб шудан Ташриф нақша дорад ба Аврупо сафар карда барномаҳои ҷолибро сабт кунад. барномаи аз дӯриҳои дурро Ташриф мехоҳад пас аз байн рафтани бемории ҷаҳонгир аз Латвия, Литва, Эстония оғоз кунаду пешкаши мардуми тоҷикзабон гардонад. Ташриф Халилов оиладор буда, соҳиби 3 писар мебошад. Нуршед писари калонаи Ташриф буда соли 2011 ба дунё омадааст. Ҷавод соли 2012 ва Зубайр ҳоло 10 моҳа мебошад. соябони давлати Ташриф ҳарду дар қайди ҳаёт буда падар муаллим ва шоир мебошанд. ин шеър ба қалами падари Ташриф тааллуқ дорад, ки сомонаҳои иҷтимоиро ба ларза даровардааст. زندگی جانبازی از بحر نمودن بوده است. این جهان بر آن جهان چیزی نبردن بوده است. هرچی دارد آدمی از مال اموال جهان در بهای زندگی از دست دادن بوده است. 15 китоби падари Ташриф рӯи чоп омадаву дастраси ҳамагон мебошад. хонандагон аз саҳифаҳои Facebook ва Instagram Ташриф метавонанд шеърҳои тозаву ҷадиди падарашро мутолиа намоянд. Ташрифи ҷавон мақсуду орзуҳои зиёд дорад, ки барои амалӣ гаштани онҳо талошу кӯшиш намуда истодааст. мо низ барояш дар ин ҷода, ки муваффақ гардидааст, камёбиҳои бештарро таманно мекунем ва умедворем, ки ҳамеша солиму бардам бимонад. ташаккур, ки бо мо ҳамроҳ будед. бо шумо будам Саид Мухтор Сейданвар. ба канали Биография филм обуна шавед ва аз рӯзгори дигари ҳунармандони кишвар бохабар гардед. хайр.